Салом тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Озимайне Гулора Тузакад ҳастам. Рости гап имрӯз видео дертар меброя, барое ки як-ду вай буд, кор буд, ба наворам нагирифтам. Ана ҳози Гулора тоза кунам, овдиюмшона, чизои зарчидагиша бигирам. Дӯстони азиз, як чи мехоҳам шумода нишон диҳам. Ана ин намуд вай гирифтем дина компот. Ивои сол компотмон камтарак буд, баъд тамом шид. Ҳами пештарак тамом шид ҳамааш. Баъд компот дина харидем. Анами банкаи 2 литра бовар кунед, ҳами қадар ҳами компот безеб. Хе мазашам чам вообще тамоман безеб. Партофтем компота ки кӯдако дидагӣ будан. Дига компот мехӯрем гуфта гирья кардан, ман инҷа компот ҷӯшондум, худам. Ай зардолу бисёр ба маза омада, ай зардолу. Ҳозир инҷа Осияда додум, Осияи мо мехӯра, мебина. Хурдестай бисёртара мепурсид. Ба мазаяй Осия мега. Холосам хе дӯстони азиз, хитона удай айчем харидана, хитона мевара мегирем меҷӯшонед. Қак шакаркати хунук мешава, ай ҳамада компоти нағз барои кӯдако. Ма хуҷаинам ак пешаи рӯзашкоӣ гуфта сарусима ай магазин харидай овардай ки анами хел безеб. Мо ҳар сол ами компота бисёр маҳкам мекунем рости гап. Аз анами мураббову шакарҳо дида ҳами компота ҳар намуд компот бисёр мекунем. Имсол вай шид, барвақттар тамом шид. Холосам хе дӯстони азиз, инҷа сабрияра бинед ховуш бурдай. Як чанд бор пешам омад ки мара чика сёмка ки мама мара сёмка ки ози мекунам гуфта и корма кардам, у корма кардам. Ам хе монд як вақт миём ки ховуш бурдай болои диванда. Руша пӯшондум. Ам хел духтарима. Аку видеои ояндада насиб боша, баъд сабрияра ба навор мегирем. Бибиҷону Осия намехоҳанд ба наворшон бигирӣ, ҳечи вайам намекунанд, интересам намекунанд. Аммо ами сабрия бисёр шавқ дора. Вақте ман телефона гирифтам ягон авқот ягон чиза ба навор бигирам, дарам меояд ки марам вай ка сёмка ки ина духтарима ховайҷа. Дӯстони азиз, ҷама гуфтам барои вай бегаҳ, барои ифтор чӣ кунам, камакак авқоти суюқ чӣ кунам. Чӣ меган ира? Мастова кунам. Мастова ҳар кас ҳар хел мекуна, вале маям ҳар вақт ҳар хел мекунам. Ирӯз бошам хе кардам. Гӯшту пиёза тафт додум. Баъд анами картишкаву савзирамаша кубик реза карда якҷоя вай андохтум. Тамад андохтум, якҷоя кардам. Помидорам буд, вале бо ма таматак шодагӣ ки будем, тамат андохтум. Мо тамата худмон мекунем, намехарем тамоман, тамати хонагӣ мекунем фақат. Барое ки таматои харидагӣ ёқа мақбул нест рости гап. Аз ҳама ҳами тамати хонагӣ худат мекунӣ, вай состарай ҳам тоза, ҳам ба маза гуфтию гапо. Хулоса аз ё бирён мешаванд хушрӯтар. Бози ма чиша меандозум. Дига чизоша меандозум, баъд об меандозум, мешавад тайёр. Ин айҷа анами вақта бисёр нағзай ами нахути чихе дида будед тар карда будам, холодильникда гирифта будам. Ҳами ҳолатҳода бисёр нағзай. Барое ки ман мирӯзам хеле авқот карда набудам. Бози гирифтам кардам тайёрак. Нахута гирифтам андохтам. Ана инҷа тайёр шид. Ҳозир ман мекушам, намакша кӯдакора мегӯм мечашанд. Рости ҳами дар Рамазон пухтани хӯрокам хелайда намефаҳмӣ, намаки авқотан ягон чиза намефаҳмӣ. Хулоса намхе вай мо тайёр шид. Ира бачака мехӯри авқоти суюқ бисёр нағзай дар ами Рамазон. Барое ки рӯзи дароз хӯрдагӣ нест, як бора авқоти ваз бинхӯрӣ, сахтхӯрӣ и нагрузка мешавад дар ҳамон меъдаи одам. Бароям кӯшиш мекунам ки аввалда ягон авқоти анамхе овӣ тайёр кунам.
Иҷа ман мехоҳам ози як намуд печени осонак пазм. И вайма маскайма чӣ будай? Ях будай дар холодильник барвақттар бояд мегирифтам, фаромӯш кардам. Иҷа ози гирифтам майда кардамша. Корчакати камакак чӣ шава? Гарм шава, ман ози шумода печени карда нишон метам. Ана разрыхлитель. Ҳами печени да я разрыхлитель мерава, анами сливочное масло. Тамом. Дига ҳичи намерава. И 400 граммая шумо метавонед калонтарша бигиред. Ана бинед орд, разрыхлитель, сливочное масло. Тамом. Ида на тухм, на шакар, на намак, дига чиз ҳичи намеандозӣ. Дӯстони азиз, ана мегирем, ира ҳамхе хамир мешурем. Ана иҷа хамири мо тайёр шид, анами шакл мешава. Бори дигар такрор мекунам. Якта сливочное масло, 400 граммая ма шумо метавонед калонша гиред. Орд, разрыхлитель, тамом. Баъд мегири ҳамхе кулчача кулулая мекунӣ ҳамира. Ана иҷа ози бинед. Шумо агар тонед кӯшиш кунед ки амира чӣ кунед? Ами орча камтара кунед вақти туна карданда. Якум борай барои мо иқа орча вай кардем, андохтем. Ана ира намхе тунук мекунӣ. Бинед? Ира и печенира гусини лапкаям меган урусо. Ана баъд осонак мегирем, ана намхе тоб метием. Азиз тамошо кунед. Ана дигаришам бинед. Ира ба дигар шаклам удамо. Мисол ма дегем дар интернет ки ба дигар намудам мекунан. Ами хамира кулла намекунану умумӣ ҳамаша якта калон тунук мекунан. Баъд чикати стаканкати мебуранд гирдаку. Ина бинед, анами хел қат мекунан. Анами осонакай. Бинед дӯстони азиз. Шумо метавонед ира тунуки бад кунед, метавонед ҳамхе ғавзтарак монед. И ба ихтонай. Анам хеб мо чӣ кардем? Тунук кардем. Аз духовкара дар 180 градус мемонем. Дар 180 градус гарм меша. Баъд мепазем ира. боварӣ дорам ки ҳар он касе ки аз анами истифода мебарад ами печин бисёр розӣ мешавад, зеро беҳад ба маззаи хушрӯ меояд, песочный меояд, чӣ хеле ки меган печени резонак. Ида баъд агар хоҳед ки маззашам хевай биёяд, бихушрӯ куна, метавонед валини нандозед. Ина иҷа дӯстони азиз, ҳами ки шид гарм гирифта дар анами сахарни пудра чӣ мекунем? Якҷоя мекунем сахарни пудра кати. Ина дӯстони азиз бинед тез ами вақте ки ами печени пухту дарав гирифта сахарни пудрада тар мекунему дар якчи ҷобаҷо мекунем, тал мезанем дар ягончи. Хулоса ҳамахе дӯстони азиз озе ки тамом кардем, аз шумо дози нишон метам ба пуррагӣ ҷо печено вайшон. Пойнуш камака якташ шида буда, сиёҳ шида талерка монда. Вақти ба навор гирифтан надидам дӯстони азиз, бахшиш. Хулоса ҳамахе тез ҷамъ мекунем печенака. Анамхе тайёр мешавад дӯстони азиз. И аз анамин як сливочное маслои 400 грамма шидагиай. Сливочное маслои ҳалол, фирмаи ҳалол. Хулоса шумо метавонед ба маска, ба маргарин, ба ҳар чизе ки мехоҳед ира тайёр мекунед. Аз ҳама дамин барои печени резонак анами рецепт аз ҳама рецепти осонакай. Мо ира дуруш дар шакар наандохтем. Шумо агар хоҳед метавонед андозед. Аз сабабе ки анамин вайда сахарни пудрада ки тайёр кардем, мо шакар наандохтем, вале ба маззаи анамин гармогар ки тайёр кардагӣ ҳастем, бисёр резонаки ба маззаи хушрӯ меояд. Аз анамин хамир шумо метавонед рогалик пазед. Шумо метавонед дар дуруни анамин вақти тунук кардани амин шумо метавонед дар дарунаш чормағз ё ин ки мавиз андозед. Дӯстони азиз, ӯ баъд ба ҳар фантазияи ҳар кадбону вобастагӣ дорад. бо ира ки сахарни пудра кардем, метавонед ай болош бо камакак чӣ кунед? Какао резед. Бисёр ҳам зебо мешавад, намудшам, хучам. Хулоса намин буд видеои имрӯзаи мо. Дӯстони азиз, аз анамин печени кунед.
боварӣ дорам ба шумо писанд меояд. влогҳои ояндаи моро интизор бошед ва дар хусуси ӯ шахсе ки бисёр дар бораи ҳамин тухми багард пурсида буд, насиб бошад дар видеои оянда ман пешниҳод мекунам. хайр, дӯстони азиз, сарбаланду